тими миллии тоҷикистон дар даври панҷуми марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2027 ғалабаи калон ба даст овард. миллипӯшони меҳан дар сафар бо мунтахаби Тимори Шарқӣ нерӯсанҷӣ карданд ва тавонистанд ки ба дарвозаи ҳарифон 5 голи беҷавоб бизананд. аз аввали нерӯсанҷӣ ташаббус дар дасти футболбозони мо буд. онҳо пайваста назди дарвозаи ҳариф лаҳзаҳои голзанӣ созмон медоданд. дар дақиқаи 22 зимни як ҳуҷум Шервонӣ Маъбадшоев партофти Парвизҷон Умарбоевро бо зарбаи сар вориди дарвоза карда ҳисобро боз намуд. дере нагузашта эҳсони панҷшанбе имконияти барояш муяссар гардида ро самаранок истифода намуда тӯбро дохили дарвозаи холии Тимурии Шарқӣ намуд. сипас футболбозӣ бо маҳорати тими миллии Тоҷикистон Шервонӣ Маъбадшоев пеш аз ба танаффус баромадан як имконияти дигари голзаниро моҳирона ба нафъаш ба кор бурд. Маъбадшоев муаллифи дубл шуд. дар дақиқаи 82 нимаи дуюм Муҳаммадҷон Раҳимов сӯи кунҷи дарвозаи ҳарифон зарба заду тӯб дарвозаро рахна намуд. ба натиҷаи дидор бошад дар дақиқаи 86 Шеридин Бобоев нуқта гузошт. бо ҳисоби бузурги 5-0 ин майдондорӣ ба фоидаи тими миллии Тоҷикистон поён ёфт ва пас аз пирӯзии мазкур Тоҷикистон дар ҷадвали гурӯҳи А 13 имтиёз касб карда таносуби тӯбҳоро ба 13 расонд. рақобати ниҳоии худро дар марҳилаи гурӯҳӣ якачини Тоҷикистон 31 марти соли оянда дар шаҳри Ҳисор муқобили мунтахаби Филиппин баргузор мекунад. خب صدای اشتراکی داوری استرالیایی است انجام بازی دوری پنجم رقابت‌های انتخابی جام آسیا 2027 در